салом мухлисони скайстрои боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ. ин даромади хонаи мо мешавад. Дӯстони азиз, хонаи имрӯзаи мо дар шашум этаж қарор дорад. Дар ҳаҷми 55 метри квадратӣ ин меҳмонхона аст. меҳмонхона дар сифати баланд ва лукс сохта шудааст. ин хонаи замонавии навсохт мебошад. ошхона, ин ҷо бошад пастелия дом. хонаи хоби оилия, яъне нархи ин хонаи мо 699 000 сомонӣ боз муомила дорад. рақамҳои соҳибхонаро дар зери видео мемонем. ҳатман занг зада хонаро аз наздик омода бинед. агар мехоҳед хонаи худро реклама кунед, ба сайти Skystoy муроҷиат кунед. мо дар хизмат. ин ҷо бошад ҳоҷатхонаи дарона бо ҳаммоми замонавӣ. сифата, дида худатон баҳо диҳед.